Салом алейкум, я бургам мардими ғариби тоҷик. 1 минута видеобрашени қорида. Қори, шумо маро хушо мешиносед. Ман шуморо хушо мешиносам. аз худо битарс, ҳақиқатан гап зан. Оре бобоҷон 88. ҳамун рекламое ки кади сай. мерава хонаи худо. ай дуруни хонаи худо. эфирои будиси шакали дигада медроя. намҷа разбор. ҳар минути секунд аз дуруни хонаи худо реклама мекунад. ҳаҷи ами ҳаромхӯр. қабул аст ё не? ваъдием. барои чӣ ба ном ҳоҷӣ пуле ки ҷамъ мекунад намебирояд ва факт далечхе ки ман ишон додам печат 5 минута қори 5 минута вақт дар корай. яксолаша 5 минута метавона бибироя мардумда ишон бида. чаро ин корро намекунад? аз худо битарс қори. ҳақиқата гап зан.